салом алейкум ба кулли подписчикон ва ба ҳама мухлисони гиромӣ ва салом алейкум ба кулли ғарибон. Бародарони гиромӣ, чанд рӯз ба дар сомонаи мо, яъне дар ютуб, дар сомонаи мо Райан 104 ягон намуди видео набуд, ягон намуди mp3 набуд, барои ки як се проблемаи зиндагӣ, як қафои коробори зиндагӣ бидем роси гап. Инак камтарак вақт ёфтем як треки ғариби барои ғарибора тайёр кардем, қатъи бародари худ Маъруф Усмонов. غریبو طلب کردن که دیون قسمی ما میومای غریبی را تیار که اکه پریپیفشا ما میومای غریبی نکدیم و پدو میامو یا ترک دیا تیار کردیم باری غریبو کلیموی نسوز که کلیموی نرمال نقطی انشالو که مقول تون میشوا و انشالو ویدیوشا میپارتویم وزی ویدیوشا میپارتویم وزی خدا روزی باشا پگا پگای دیگه امپیتریشا باری شما میپارتویم شما تماشو کنیم مخلصوی گرومی مقول تون میشوا غریبوی گرومی ва ҳозир як камтарак кадра аз студия нишон метем. Дар студия чӣ хеле запис кардаесем, чӣ хеле хонӣ, ҳатта живои хонана нишон метем. марҳамат тамошо кунед. маймуз ғарибум дар шаҳри бегона, маймуз ғарибум май ватана, ай хона. дар шаҳри ғарибӣ ёд кардам хоки ватана, барои ватан ҷону метиюм ҷону тана. халқи тоҷики мо боша ҳамашон дар ғарибан, ай пушти зиндагиву ай пушти риску насибан. ман ғарибам, ғарибам дар мулки бегона. хулосаи гап ки тиям камтарак ҷои ҷои хондагӣ ма буд, ҷои хондагӣ бародармон буд. иншоалло мақултон мешава. шумо фақат дастгириву подписатсяву лайка фаромӯш накунед дар канали мо. иншоалло бо mp3-о чизои нав нав ай пешай ғарибони гиромӣ шумо зиғ нашед. ҳамаи трекҳои ғарибии мо ба хотири шумо. саломат бошед, навигарио ай пешай.